ман бобии Кумиддин Камолович ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки соли 1994 гурӯҳи силоҳбадаст баробари Зубайд, ки гурӯҳи мухолифини ҳизби Наҳзати Исломӣ буданд, хонаи онро ҳамчун гузарондани ҷойи штаб карда буданд. Ва вақте ки мебинанд, ки соҳиби хона соли 94 баргашта бо анҷомҳои зиёд онро фиреб медиҳанд, ки модара дар ноҳияи Калхозобод зиндагӣ мекунад, ба ҳамон ҷо мебарем. Вақте ки дар автомошина савор мекунанд, ба лаби дарёи Сурхоб бурда онро ваҳшиёна ба қатл мерасонанд. ва то ҳозир ба гуфти ҳамон калонсолон, ки ин хона то ҳозир ҳам хеле муаллақ мондааст, ҳуҷҷатҳояш ҳамаш дар номи ҳамон Исаева Евгения мебошад.